дар доираи сафари кории худ сарвазири мамлакат муҳтарам Қоҳир Расулзода бо ҳамроҳии раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода аз хоҷагии деҳқонии Абдураҳмони Ҷомӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ дидан намуданд. Хоҷагии деҳқонии Абдураҳмони Ҷомӣ дар масоҳати 18 гектар ҷойгир буда, аз ин 65 гектари онро боғи анор ва шафталу ташкил медиҳад. роҳбарии хоҷагии деҳқонӣ номбурдаро деҳқони асил Қандло Маҳмудов ба ӯҳда дорад. ӯ ба сарвазири мамлакат аз вазъи корҳо дар хоҷагии деҳқонӣ маълумот дода, қайд кард, ки заминҳои хоҷагӣ самаранок истифода шуда баҳри таъмини амнияти 27 нафар саҳмдорон чораҳо андешида мешавад. ҳосили анорбоғи хоҷагӣ қисман ҷамъоварӣ шуда, аз 3 гектар наздики 15 тонна анор ҷамъоварӣ ва пешкаши сокинони вилоят ва ҷумҳурӣ мешавад. сарвазири мамлакат бо ҳамроҳии раиси вилояти Хатлон ва масъулони ноҳияи Дӯстӣ ҳамчунин аз боғи фарҳангиву фароғатии марказии ноҳияи Дӯстӣ боздид ба амал оварданд. дар ин ҷо ба сарвазири ҷумҳурӣ иттилоъ доданд, ки дар доираи иҷрои нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни пурифтихори миллии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, боғи мазкур пурра бо тарҳи наву замонавӣ сохта мавриди истифода қарор мегирад. масоҳати боғи фарҳангиву фароғатии марказии ноҳия 282 гектарро ташкил дода, дар он 4 адад аттраксион, аз ин дутоаш кӯдакона, фаввора, майдончаи варзишӣ, роҳравҳо бо тахтасангҳои ороишӣ бунёдшуда ба ҳусни ноҳия зебогии дигар арзан мекунад. барои корҳои ободонии боғи фарҳангиву истироҳатӣ устоҳои бо таҷриба ҷалб шудаанд. сарвазири мамлакат ба масъулони ноҳия ҷиҳати иҷрои корҳои сохтмонӣ дастуру супоришҳои мушаххас пешниҳод намуда, таъкид карданд, ки бештар ба сифати корҳо диққати ҷиддӣ равона гардад. гуфта шуд, ки дар натиҷаи сохтмони иншоот дар боғи фарҳангии истироҳатӣ ҷойҳои корӣ таъсис ёфта, дар таъмини аҳолӣ бо кори доимӣ мусоидат менамояд. бо ҳамин боздиди сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз ноҳияи Дӯстӣ ба анҷом расид. Мамадшариф Абдуллаҳиев, Абдуҷалил Аҳмадов, Намозалӣ Эргашев, ноҳияи Дӯстӣ, Ахбор.